ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. сеюм рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дастин Порие гуфт ки қадами навбатии ӯ чӣ гуна мешавад агар ки Бенуа Сендениро шикаст диҳад. рости гап душвор аст гуфтан ки баъд чӣ гап мешавад. кори мо хеле кори ҷолиб аст. ҳамаи чиз хеле зуд тағйир меёбад ва имкониятҳо аз ҳар кунҷ пайдо мешаванд. аммо агар дастовардҳои маро ба назар гирем, ҳама корҳои кардаи маро дар ин варзиш ба назар гирем, пас ман ҳис мекунам ки ҳама вақт барои муҳорибаи унвонӣ ба ман танҳо як ғалаба дар кор аст, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунам ки Дастин Порие муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ дар турнири UFC 299 зидди ҷангуари ҷавон ва хатарнок Бенуа Сендени мегузаронад. ногуфта намонад ки Порие баъди нокаути вазин аз Ҷастин Гейҷе бармегардад. ана Бенуа бошад баъди 5 ғалабаи фаврӣ ба ин муҳориба мебарояд. блогер ва боксёр Ҷек Пол гуфт ки омодааст ки бо Тони Фергюсон бо қоидаҳои ММА муҳориба гузаронад. ман бо ҳама ҷанговарони UFC ки аз ин ташкилот баромада метавонанд ҷангида метавонам. барои ман ин кори осон аст. ман бо қоидаҳои ММА дар PFL баромад кардан мехоҳам ва ба ман рақиби хуб дар кор аст. Нейт Диаз тарсид вақте ки ман ба ӯ барои муҳориба $15 миллион пешниҳод кардам. мебинем ки ягон каси дигар розӣ мешавад ё не. шояд ки Тони Фергюсон розӣ шавад, чунки ӯ гуфта буд ки ҷангидан мехоҳад, гуфтааст Пол. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, дар турнири UFC гузашта варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад карда дар сеюм раунд ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ ба даст овард ва аз роҳбарони UFC бонус талаб кард, лекин мутаассифона ба ӯ бонус надоданд. аммо ба дигар ҷангвар, ба дебютанти ташкилот яку якбора 2 бонус доданд ва шояд саволҳо пайдо шавад ки барои чӣ онҳо чунин рафтор мекунанд. ҳамаи чиз дӯстон аз Дана Вайт вобаста аст. масалан, агар вақти ӯ хуш бошад, пас ӯ қариб барои ҳамаи ғалабаҳои фаврӣ бонус медиҳад. дар турнири UFC 269 Дана Вайт ба 8 ҷангувар бонус дод. ана баъзе вақт ба 2 ё 3 ҷангувар бонус медиҳад ва ман фикр мекунам ки ин дафъа ҳамаи гап дар муҳорибаи асосии турнир буд. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи хеле дилгиркунанда шуд ва шояд ки аз ҳамин сабаб Дана Вайт чунин рафтор кард. лекин дӯстон, мо шумо низ дар ин кор саҳми худро гузошта метавонем. вақте ки UFC хориҷӣ, на ин ки UFC Раша, вақте ки UFC хориҷӣ чӣ дар Instagram чӣ дар YouTube суханҳои варзигарони тоҷикро баъди ғалаба нашр мекунанд, мо шумо бояд ки дар комментарияи ин навор маҳз дар зери наворе ки тоҷикон гап мезананд $50,000 бонус нависем. чӣ қадар чунин комментариҳо зиёд шавад, онҳо метавонанд ки ин чизро ба назар гирифта ба ҷангуварони тоҷик бонус диҳанд ва ин бонус барои онҳо хеле муҳим аст ва ҳозир мефаҳмонем ки барои чӣ. нигоҳ кунед дӯстон, UFC ба ҷангуварони нави худ пули хело кам медиҳанд. ин чизро қариб ҳама медонад. дар амрико агар ту шаҳрванд набошӣ, налоги калон медиҳӣ. 30-40% налог, 15-20% менеҷер, 10-15% зале ки ту тамрин мекунӣ ва 10-15% дигар мураббӣ, тамринҳои индивидуалӣ. ба ғайр аз ин, аз $5 то $10,000 диетолог мегирад. чанд рӯз пеш Арманд Сарукян гуфт ки $10,000 ба диетолог медиҳад барои танҳо як муҳориба. боз дӯстон, иҷорапулӣ, роҳпулӣ ва аз ҳама пули зиёд ин хӯрокворӣ. варзигарон ба монанди мо чизе ки дар хона аст ҳамон чизҳоро намехӯранд. ба онҳо хӯрокҳои хуб дар кор аст. барои ҳамин дар хӯрока пули зиёд меравад. боз ҳар гуна витаминҳо ва боз агар худо накунад осеб гиранд, барои табобат пули калон дар кор мешавад. ва агар мо ҳамаи ин хароҷотҳои якмоҳаи варзигаронро ҳисоб карда бароем, аз $40-50,000 зиёд мешавад. аз ҳамин сабаб дӯстон, ба варзигарони нави UFC бонус хеле муҳим аст. дар аввал аз 4 то 8 муҳориба дар UFC пули хеле кам медиҳанд ва бисёри ҷангуварони нави UFC қарз гирифта барои муҳориба омода мешаванд. мо аз соҳибкорони тоҷик хоҳиш мекунем ки ин чизро ба назар гирифта бо варзигарони тоҷик ҳамкорӣ кунанд, чунки варзигарони мо на он қадар зиёданд. ҳамчунин дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем ки вақте ки UFC хориҷӣ суханҳои ҷангуварони тоҷикро баъди ғалаба нашр мекунанд, дар комментарияи ин наворҳо $50,000 бонус нависед ва шояд ки онҳо ин чизро ба назар гирифта ба варзигарони тоҷик бонус барои ғалабаҳои фаврӣ диҳанд. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.